салом шунавандагони азиз, нашри ин соатаи барномаи иттилоотии хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои моҷир мешунавед. имрӯз душанбе 27 апрели 2020 сол аст. паҳншавии вируси короно дар русия ва ҷорӣ гардидани як қатор чораҳои маҳдудкунанда аз ҷониби мақомот на танҳо ба бекории шаҳрвандони русия, балки ба бекории муҳоҷирони меҳнатӣ низ дар русия сабаб гаштааст. дар чанд вақт аст ки соҳибкорони тоҷикӣ муқими Москав дар ин лаҳзаҳои мушкил ба муҳоҷирони бекор дасти сахо дароз намуда истодаанд. расонидани кӯмакҳои ниёзи аввалия дар асоси таъсиси гурӯҳи хайрхоҳи ҳамватан, ки дар он сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия, гурӯҳи радиои моҷир, гурӯҳи фаъоли ҷомеа иззатамон ва соҳибкорони хайрхоҳи тоҷик саҳм доранд амалӣ гардида истодааст. аз рӯи нақшаи тасдиқшуда 4 гурӯҳи кӯмакрасон барои шаҳри Москав ва вилояти Москав таъсис дода шудааст, ки ҳамарӯза дар ҳар як гурӯҳ ба зиёда аз 200 нафар муҳоҷирон, ки имрӯз дар давраи пандемияи коронавирус дар Русия кори худро аз даст доданд, кӯмак мерасонанд. ҳамчунин аз кӯмакҳои мазкур донишҷӯёни тоҷик низ баҳраваранд. кӯмакҳои расонидашуда аз маҳсулоти ниёзи аввалияи хӯрокворӣ аз қабили равған, картошка, пиёз, сабзӣ, чойи хушк, шакар, меваҷоту сабзавот ва дигар анвои маҳсулоти хӯроквориро дар бар мегиранд. яке аз аъзоёни гурӯҳи кӯмакрасон Баҳриддин Ҷалолов дар суҳбати телефонӣ бо бахши хабарии радиои моҷир иброз дошт, ки дирӯз якшанбе ба зиёда аз 200 нафар муроҷиаткунандагон кӯмак расонида шуд, ки имрӯз низ дар нақша аст аз ин миқдор зиёд нафарон бо маҳсулоти хӯрока дар шаҳри Москав таъмин гарданд. гурӯҳи дигари кӯмакрасон аз сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия, радиои моҷир ва гурӯҳи фаъоли ҷомеа иззатамон низ имрӯз ба тақсимоти кӯмакҳо пардохтанд, ки дар нашрҳои баъдӣ дар ин хусус боз муфассалтар ба шумо маълумот хоҳем дод. ба донишҷӯёни тоҷик, ки дар донишгоҳи давлатии Урали ҷанубӣ воқеъ дар шаҳри Челябински Русия таҳсил мекунанд, кӯмакҳои ниёзи аввалия бо дастгирии сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ва соҳибкорони тоҷик расонида шуд. дар ин хусус Исломиддин Раҷабов, раиси созмони миллии фарҳангии тоҷикони вилояти Челябинск ба бахши хабарии радиои моҷир иттилоъ дод. гуфта мешавад, ки кӯмакҳои расонидашуда аз маҳсулоти ғизоии аввалия аз қабили равған, орд, картошка, пиёз, сабзӣ, тухм, гӯшт ва дигар анвои хӯрокаро дар бар мегирад. гуфта мешавад, ки донишҷӯёни тоҷике, ки дар донишгоҳҳои шаҳри Челябинск таҳсил мекунанд, давоми чанд рӯз аст, ки аз чунин кӯмакҳо бархурдор ҳастанд. аз Русия ба Тоҷикистон назар мекунем. вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон итминон додааст, ки омӯзгорон дар давраи рухсатии муваққатӣ маоши худро пурра мегиранд. музди меҳнати омӯзгорон дар рухсатии муваққатии ғайримунтазира, ки аз 27 апрел то 10 май эълон шудааст, пурра пардохт мешавад, гуфтааст эҳсони хушбахт, сухангӯи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон. шанбеи гузашта вазорати маориф ва илми Тоҷикистон бо фармони саридораи ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии коронавируси COVID-19 рухсатии муваққатиро дар муассисаҳои таълимӣ, кӯдакистонҳо, мактабҳо, литсейҳои техникӣ ва касбӣ, коллеҷҳои кишвар аз 27 апрел то 10 май соли 2020 эълон кард. ҳамзамон рӯзи 26 апрел ба кӯдакистонҳо, мактабҳои ибтидоӣ ва миёнаи Тоҷикистон паёме расидааст, ки дар он муовини аввали вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Давуд Саломиён ба имзо расонидааст. дар бораи рухсати муваққатӣ, инчунин дар бораи безараргардонӣ дар муассисаҳои таълимӣ ва хобгоҳҳоро дар назар дорад. шумо таҳаввулоти Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои моҷир шунида истодаед. хабарҳои рӯзро идома медиҳем. назоратчиён дар нақлиётҳои ҷамъиятии шаҳри Москав дар якҷоягӣ бо кормандони полис барои муайян кардани вайронкунии масофаи иҷтимоӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ санҷишҳоро оғоз карданд. мусофироне, ки масофа 1,5 метрро байни ҳам риоя накардаанд, ба маблағи 5000 рубл ҷарима карда мешаванд.
дар робита ба вазъи номусоиди эпидемиологӣ назорат аз болои иҷрои талаботи қарори шаҳрдори Москав тақвият дода мешавад. назоратчиёни корхонаҳои мусофиркашонии нақлиётои ҷамъиятӣ дар якҷоягӣ бо кормандони полис ба муайян кардани вайронкунии масофаи иҷтимоӣ санҷишҳоро шурӯъ карданд. онҳо риояи масофаи иҷтимоӣ накам аз 1,5 метрро дар тамоми нақлиётҳои ҷамъиятии шаҳри Москав таҳти назорат қарор медиҳанд. хабар додаанд аз дафтари матбуотии дастгоҳи раиси шаҳри Москав. масъулони ҳукумати шаҳри Москав иброз медоранд, ки худбоварӣ ё вақт нигоҳ доштани масофаи иҷтимоӣ яке аз чораҳои муассиртарин барои паҳс кардани паҳншавии вируси короно мебошад. бо мақсади кам кардани хатари сирояти шахс агар лозим набошад бояд хонаро тарк накунанд. агар ба шаҳрвандон лозим ояд ки бо ягон сабабҳои узрнок ба берун раванд, масалан ба мағозаи хӯрокворӣ, дорухона ва ё дар дохили нақлиёт, масофаи накам аз 1,5 метрро бояд ҳатман риоя кунанд. дар ин хусус дафтари матбуотии ҳукумати шаҳри Москав таъкид мекунад. аз русия ба қазоқистон мегузарем. президенти қазоқистон қосимжомарт тоқаев тасмими ҳукуматро дар хусуси тамдиди чораҳои маҳдудкунанда дар қазоқистон эълон дошт. бо назардошти вазъи мавҷуда дар мамлакати мо ва дар асоси пешниҳоди комиссияи давлатӣ ва коршиносон ман қарор кардам, ки фармонро дар бораи тамдиди ҳолати фавқулода то 11 майи соли равон имзо кунам. таъкид доштааст президенти қазоқистон қосимжомарт тоқаев дар баромади телевизионии хеш. қосимжомарт тоқаев инчунин таъкид кардааст, ки комиссияи давлатӣ омода аст, ки ба сабукгардонидани низоми карантинӣ дар минтақаҳо ва шаҳрҳое, ки вазъи паҳншавии вирус дар он ҷойҳо таҳти назорат аст, сабук кунад. қобили зикр аст, ки то ба ҳолати имрӯз дар қазоқистон беш аз 27,000 нафар беморони гирифторӣ ба коронавирус ба қайд гирифта шудааст. ҳамчунин як қисми мубориза бар зидди эпидемия дар қазоқистон аз 16 марти соли ҷорӣ вазъияти фавқулода ҷолӣ карда шуда буд ва он бояд 16 апрел ба охир мерасид, аммо бинобар вазъи номусоид президенти қазоқистон онро то 1 май тамдид кард. акнун интизор меравад, ки қазоқистониҳо боз то 11 май дар хонаҳои худ таҳти карантин қарор бигиранд. шумо хабарҳои рӯзро мустақиман шунида истодаед. русия аз рӯи шумораи ҳолатҳои тасдиқшудаи сирояти коронавирус аз чин гузашт. тибқи иттилои истоди фаврӣ оид ба мубориза бо паҳншавии сирояти коронавирус дар сартосари ин кишвар 87,147 нафар сироятдоштагони вируси короно ошкор шудааст. гуфта мешавад, ки дар як рӯз дар русия 6361 нафар аз ин вирус сироят ёфтаанд. ҳамчунон шумораи нафарони фавт карда дар як рӯзи охир 50 нафарро дар бар мегирад. дар маҷмӯъ тибқи маълумот дар русия 794 нафар аз сарзадани ин беморӣ вафот кардаанд ва 7446 нафар шифо ёфтаанд. 55059 ҳолати тасдиқшудаи гирифторӣ ба вируси короно дар шаҳри Москав ва вилояти Москав рост меояд. сухангӯи президенти Русия Дмитрий Песков рӯзи душанбе дар мусоҳиба бо хабарнигорон гуфтааст, ки тибқи арзёбиҳои пешакӣ интизор аст, ки паҳншавии сирояти коронавирус то миёнаҳои моҳи май ба сатҳи баланд дар Русия бирасад, аммо дар ин замина ҳама кӯшиш ба хотири ҷилавгирӣ аз он рӯи даст гирифта шудааст. се ғайринизомӣ қурбониёни ҳамлаи мушакии Исроил ба нуқтаҳои аҳолинишини ҳуҷайра ва адлия шуданд ва 4 нафари дигар маҷрӯҳ гардиданд. хабар медиҳад агентии давлатии санаи Сурия. дар натиҷаи чораҳои бардоштаи мушакҳои исроилӣ ба биноҳои истиқоматӣ дар минтақаҳои аҳолинишини ҳуҷайра ва адлияи вилояти Димишқи Сурия 3 сокини мулкӣ кушта ва 4 нафар маҷрӯҳ шуданд, бенависад агентӣ. дар ин хусус Рамблер хабар додааст.
شنوندگان عزیز، شما تحولات این ساعته داخل تاجیکستان و خارج آن را مستقیما روی موج رادیوی موجر شنیدید. در ساعت‌های بعدی شما را با خبرهای تازه آشنا خواهیم ساخت. با ما بودن را فراموش نسازید.